Подписчики азиз, пешай оғози видео, как всегда, реклама барои шумо. Дӯстони азиз, одамое ки пеш айман рақамои Мадинара гирифта буданд. Мадинаи моро гум кардия рақамоша ва хостанд ки айсар ҳами як бор дигара ман рақамои Мадинара монум. Мадинае ки дар Фаберли кор мекунад ва группаш беҳад группаи активниай розыгрыш дора. Ва чӣ хеле ки гуфта будам, ҳамон Мадинае ки ман пешам рекламаш карда будам, ана ҳозир чанд духтарако контактои ҳам духтара гум кардиян, мара гуфтанд ки апа ҳозир мо дар Мадина тавкураем. Ман гуфтам чӣ Мадинара машмура рақамаша мемонам. Як бор дигар дар бораи кор ва фаъолият дар группаи Мадина камакак шумода мефаҳмонам. ҳозир мумкин ки гӯед чӣ ба шумо ҳар фақат группаҳоро тариф мекунед, иш ай уш чӣ фарқ дора. баъзе группаҳо да духтаро медроен тамом дигар гапи чапи оилавӣ сар мешава, кору бори зиндагӣ нақл мерава, ҳамахел группа распад мешава, ҳар кас ба дами кори худаш. Не ки группаи Мадинада ихелӣ нестай. Мадинада группашон то қадар бораи корай, ана фақат дар бораи кор гап мезананд, ай кор чӣ кӯмаке боша шуморо ёрдам мекунанд. Дар Фаберлик дар муддати кӯтоҳ шумо муваффақ мешед, звания мегиред, иш гарантия қатъия. ва шарт нест ки миллион сумда шумо чиз харед, миллион одам биёрен. дар ҳамин масъалаи одамбиёрӣ худшон кӯмак мекунанд. Просто мехоҳанд командашон калон шава. ҳар касе ки мехоҳед ки бизнеса сар кунед ба пули беҳад кам 50 балай чанд балай аввал мекунед ва ягон 5-6 ҳазор рублеи бор ба фикрим намехаред. Просто пули кам қатъи сар мекунед ва соҳиби званияҳо мешен, ойлик мегиред, на ранги дигаро блогерҳоро мебинед, баромадошона, тамошоҳошона. шуморо ҳамахе метавонед ки муваффақ шавед дар кори Фаберлик. барои ми рақамои Мадина дар рӯи экран ҳатман бинависеша, ҳамкорӣ кунед. беҳтарин группаи занҳоя и группаи Мадинашон ва по-быстрому росту директорошон хеле пачка промадеседа. хулоса духтаро касе ки кати Мадина кор мекунад, иншолло дар муддати кӯтоҳ директор мешавад. касе кор кард директор шуд уже ва қафо намоне. ҳатман Мадинада бинависе, ҳамкорӣ кунен ва соҳиби пули калон, зиндагии хуб шавед. дӯстони азиз, барф борид. равшанам ҳам қапшондам ки равда начи зурам барф. ман нав ай омадагим хел барфи бисёра дистам. иққад меборид уже сари на ном буд на нишон. ҳама ҷо барф. ибо аҷоибош хеле току баргӯи зардшои нарехтаю неки барф. وی آگیرون چی با آگیرون؟ ای شخنک نکن فراموز زوره برگولی در اختیار زوره بر ای بوی خیخه اوژه کداکوی من در تبتر کردن یا فتیه لباسشون کداکو اوژه گناه گلورا دروردن در کارخونه شخنشان میمونن باشه بیا ادونم رویان Obu fot tap tarşiyen dayıca. Dilafruz vay oğuzum bize dilafruz sarqati moda завтракадан я. Короче, ирӯзи одам дарс нарафтиян. Шав то соати 4 шава кинои 11 чия Мадинара тамошо кардан. ина саҳар шуд. уже хестем соат 11 чанд. ман саҳар хеста будам, машақати маша рӯй кардам. ана бо брата дробаду хорафту икарат мехазем соат 11:30 қариб. чико кардести ту? ай дастуй шо хадара пуша дастуту яхка канинҷа биё чико ва подписчико дастуй мо яха мега ай менасу соли кудакба дастуй мо яха ай тобае мега дастои мо яха чико карде дастотон яхши шумо снеговик сохте фаҳмо и духтарда фарқ надора видео кунад либосои мара аяла мепуша
نه снеговик не подписчик пишак даже яхкадай омада хона яхкадай хулоса дилафруз мода чой тайёр кардистай на дастoi и ахкадай дем шомадача хапколи бобшкесистай ама қахны кшида як бура бади и барфо сай хесуни лайт резай мог булдурай конечно урай барайста бокне барфо ама яг кордорм шиштам баҳазу оча ишо ам нохун то закна қатен нохуна барои оча о дасто чикош кани як кадистай онҷода пешка барои дастуро гарм кардан о дар накадестай ва як кадистай намешава яхе бардорам гармӣ мераса шуна хонаи мо дар флошка кардан дар замин ай дар падари ақли короче подписчику пули свет мо қариб 100 сум шуда будем мо 400 сум шуда фарвард бегам бача гиро накне пермеца кше и бача яхкадай бирон умад наски тарай خیلی نکخته روشه چرا بود؟ подписчику шумо ба фикри шумо дар инҷа чӣ гапай ман намедонам чӣ гапа дилафрӯз ман гуфтам ки ча гуфти баги наскиё япарара карчама наскора баги мон ки чикне мешум шамаша манса инҷа монам агар не талпа мешава ман гуфтам инҷа ман гудако мегирам барам инҷа кашов канам ҳеч кана гирифт напамятам вай бача таналич пулич афча нишонто натим ки соз нест афташ шумо дар хонатонам терая ки я наскира миёвен яти дигашане я парша миёвен яти дигашане ман выставка кадагим ки хонагиёй ма биёван я пар наскашаинам масалан ина тикток айма я паршку мешава я бару ман миёмша ба айдевол меканаша касиёф айдевол меканаша такава правила инам хакор кадиан ятайку воҳ бача ина бозичаҳоро дӯст медоранд колас чорни резини тамошобино салом алейкум 6 декабрай ма алло кадам кумар алло нохунам сипсиё ана чи олба нишон мети телефон насуда ба меди кумар алло ва видео кини у хонода кондиционер оно печкай дароза кастай чи неки ха гарми хушру хиёлом нестай да омадем мои хона қати испандиёр сарқати алло кадем кумар алло инҷа гарм шуда шиштем автобуси дида шиштем рафтестем орбон ана баъди барф чуто офтоб омад қоҳ боша зураи ҳавда беҳад зур мешавад ана ӯскорбон раем калушаёвем баъдан одамое ки омадан азизан чандсола якхосиятам сукунам ман моҳи феврал 11 феврал 42 сола мешавам одамое ки ҷанги маршинка надорем и эффект разглаживания дорай на нигоҳ кунай лавот сирх нишота румяна нишота на самом деле ман кумар дохтагим да алло асом нохунам сиёҳай бугима мешава ана барами эфми маршинкоро нишона хати на самом деле ман дорум маршинко химическое кунай хами пайдо мешава мо пеш чишмом да ман чишмом хирали нета нигоҳ мекунам да бе очки очки редко зарулам шав бошум мегирам а так ман очки намекунам дорум очки намекунам ана барои ми ин эффекта хеле гладкиро нишон медиҳад духтаро шумо ҷои 70 сола бошед замако 80 сола бошо эффекту қади видео мекунед 10 сол ёш метоед да 10 сол конкретно ёш метоед озак манзараи корона тамошо када дӯсто дальше медем
вақти омадем ман калуш надидестам. Калушо я вақтое ки онқай пур будан дар ду тараф. Вижитори o'zi ana kavush yo'qde o'z bebinib ham khali qashmakosh mekanam mera chanda kavusho майдако 15 сма доре 20 сма доре 20 сма 15 сма чӣ фарқ дорад чай фарқ дора хела фарқ охи не пашмак дора кай чия пашм дорди доре бе пашм жай ҳар 15 сма 20 сма доре уш 5 ҳамиша 8 да ина пад гуфтум кавуш пақмат набде майдак кунана мешава не қакай майдака о нол чурдай ҳам қақой оз миёвем хай калуш ёфтем ҷон калуш шуде боби битам гам калуш 100 сум намешкава бахар калуша бабра бе калуш покрасовки марави дастки сери ятиш кабут майли мода ятига дилафуз я ролик кадайда инстаграм роли мепартам тамошо кунед подписчиков афтимана красовки причир кишида майка раҳмонали хашмо медонӣ куда хонаи моя одам да як кукара 10 кас я майкара 10 кас я брука 100 кас семейка ёровах такова правила гуфти дилафруз сиёма молда мегум куртка харем машада маъқул нест мада фарш нест да хеле дидум зуғалсак мужской ярнаки цвето ярки мужской твини мара пуш мабай мепушум намеша ваҷадра не иҷа чиста мужская инам хеле омада маъқула подписчико бояд ма куртка мехаридам мо як куртка барои ду кас дорем ку не ки мо машада куртка ча харидем не хеле цветои сиёҳ выбор мекунам гуфтам чи ба сиёҳ светлый пуше яркий пуше че цвет ина сиёҳ ина ира гирифтем ша ина ира бинаи хе духтаги ма гуфтам надеюз ранги ини ма намешава ини ма инҷаш духтаги нестаи хеле мада маъқул шуд ғавсақ хушрувак арзон 330 сомон нам хеле харид кардем яд чи дига гирифтем алқота тайёр кардестам шустра корбор нон аёд мобромада бефармарз духтаро амҷиёда мехом я саволи шумода ҷавоб диён намада нависиян ки барои чи худат фабеликда кор накардагӣ ё ки гуфтӣ ки ма кор кардам духтаро ма кор кардагӣ нестам фабеликда фақат ба хотире ки ана кор барои занои хонашина ба шумо чӣ хеле ки bedone рӯзи бада берун мегзарам ман вақт надорам дар ватсап қадар ҷавоб диём не ки агар ман аввал кор мекардам мумкин ки ман муваффақ мешудам фабеликда ба ҳамин хотире ки ман нестам дар ватсап 24 соат ҷавоб дода наметонам мисол агар вақте ки ҳамин кора ба гардан гирифтӣ директор шудӣ уже ту бояд ки қатъиян коргарое ки нав меоянд постоянно дар тамос бошӣ буфаҳму нишони одамшо мукини чӣ хеле ки нама шуморо мегӯм ку мадина духтари зураи хеле мадина уже обязана ки ҳамаи ҳамиёи ёд се ба ҳамин хотир ман хеле вақт надоштам вақт шуда мара ҳамин менеҷера регистратсия кардак ва дар группаи директоро ма будам як муддат просто бекор будам дамада уҷа бахай яке аз рӯзҳо мара уҷа удалит карданд ба хотире ки ба ҳеҷ кор намекардам ва одам бедаркор чи дар кор удалит шидам да а так ма просто регистратсия кардам и всё тамом ман дига пеш нарафтам барои ки кор накардам ана мира машмуда гуфтанӣ будам барои ки бисёриҳо мегӯянд реклама мекунӣ худат чӣ ба кор намекунӣ ман наметавонам кор карда дар фабелик барои ки ман вақт надорам ҷавоб диҳам